даромадан бениқоб манъ аст. ин навиштаҷот дар даромадгоҳи бозори панҷшанбе насб гардида бошад ҳам ҳолати бениқоб будани фурӯшандагону харидорон ҳанӯз ҳам мушоҳида мегардад. бо вуҷуди ҳамрӯзакорҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби намояндагони бозори панҷшанбе, бархе аз нафарони беаҳамият ба саломатии худ ва атрофиён беэътиноӣ намуда бениқоб ба хариду фурӯши маҳсулот машғуланд. риоя нагардидани масофа низ дар бозор мушоҳида мешавад. инҷо чанд нафар саргарми суҳбат буда бархилофи қоидаҳои беҳдошти саломатӣ амал намуда истоданд. беаҳамият ва муносибати хунукназарона метавонад боиси паҳн шудани бемориҳои сирояткунанда аз ҷумла коронавирус гардад. сардори соҳибкорони бозори панҷшанбе зимни суҳбат афзуд ки чанд рӯзи охир бозор ба пуррагӣ безарар гардонида шуда ба талабот ҷавобгӯй аст. даромади бозор, баромади бозор, тамоми одамои зиёд роҳгузар ҳоба ҳамаш ба моҳо масъалаи ҳамин коронавирус ба кор бурда истодем. баъзеҳо яктанимта ҳамин хелакҳоям ҳастанд. мо ҳамаҳо кар корбарӣ карда истода, баъзеҳо шонба худо мо гирифта истода ҳамин даҳонбанда аз аптека гирон досодем ки бе ҳамин нагузаранд гуфта. дар ҳақиқат безараргардонӣ бутун чанд маротиба шуда гузаштааст. як маротиба ба наздики тамоми бозор ягон метри мурабба намонда истода корбарӣ карда омада истода маҳлул чошида баромаданд. аз он ҷумла коргарои худомоям ҳар рӯз корбарӣ карда истодем, корҳои фаҳмондиҳӣ бурда истодем. баҳром боиматов ҳисобчии бозори панҷшанбе ва мутасаддии хабаро эълонҳо мебошад. ҳамарӯза баҳри пешгирии коронавирус тариқи садобаландкунакҳое ки дар атрофи бозор насб гардидааст, қоидаҳои беҳдоштро барои фурӯшандагон ва меҳмонону харидорони бозори марказӣ қироат менамояд. барои пешгирӣ, интиқол, пайдоиши ин беморӣ мо бояд худ ва наздикони худро эҳтиёт намоем. ба ҳолати санитарию гигиенӣ риоя намуда ниқобҳои тиббии худро ба бар намоед. дар худ барои шустани дастон маҳлули антисептикӣ дошта бошед. ҳамчунин баҳри пешгирии вируси COVID-19 ҳар соат қоидаҳои беҳдошти саломатӣ тариқи сабт низ аз баландгӯякҳои назди панҷшанбе садо медиҳад. аммо қоидаҳои пешгирӣ аз ҷониби худи аҳолӣ низ бояд риоя гардад. беаҳамиятии шаҳрвандон метавонад вазъиятро мураккаб гардонад. баҳри саломатии худ ва наздиконатон қоидаҳои беҳдоштро риоя намоед. барои ҳифзи саломатии худ ва фарзандон, атрофиён, ҳамдеҳагону ҳамшаҳриён бидуни зарурат аз хона набароед. гузориши Саид Мухтор Сейданвар ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.